таъсиси хоҷагиҳои расон дар назди вазорати корҳои дохилӣ барои таъмини ҳайати воҳидҳои низомии мақомот бо маҳсулоти тару тозаи озуқаворӣ мусоидат карда тавонист. имрӯзҳо хоҷагидорони раёсати вазорати корҳои дохилии минтақаи суғд дар рави гандум ҷамъоварии меваи боғҳо ва дигар полезиҳоро анҷом дода ба кишти такрорӣ омодагӣ мебинанд. оиди фаъолияти хоҷагидории милитсияи суғд аз гузориши навбатии барнома маълумот гиред. заминҳои хоҷагии ёрирасони вазорати корҳои дохилӣ ки дар ҳудуди вилояти суғд ҷойгиранд, ҳар ваҷа би он самаранок истифода шуда, кишоварзони мақомот бо азму иродаи созанда дар заминҳои хоҷагӣ навъҳои гуногуни сабзавоту полезиро кишт, ҳамзамон ба боғдорӣ машғул шуда, ҳосили ба дастомада барои таъминоти қисмҳои ҳарбӣ ва воҳидҳои низомии мақомоти корҳои дохилӣ истифода мешавад. хоҷагии ёрирасони вазорати корҳои дохилӣ воқеъ дар минтақаи сонғори ноҳияи бобоҷон ғафуров дар масоҳати 27 гектар доман паҳн карда, ҳайати кишоварзони дар хоҷагӣ вобаста гардида ба ҷамъоварии баъзе аз дастранҷи хеш шурӯъ намуданд. ҳосили 2,6 гектари боғи зардолу пухта расида дар намуди хушк ва шарбат барои зимистон захира шуда истодааст. имсол бо мусоид омадани боду ҳаво меваи зардолу осеб наёфта, ҳосили боғ хело фаровон аст ва дар намуди табиӣ ва дигар тарзҳо бо сифат мева хушк карда мешавад, ки ғизонокӣ ва таъмашро гум намекунад. дар мавсими имсола дар масоҳати 5,5 гектари ин заминҳо гандум кишт гардида буд, ки 16 тоннаи 400 килограмм ғалла ва 860 ғулабанд коҳ ҳосил дод. ҳамчунин аз ду дарави алафи юнучқа дар масоҳати 3 гектар 1830 ғулабанд хошоки чорво ҷамъоварӣ шудааст. масоҳати боқимондаи замини ҳосилхез самаранок истифода шуда, дар он навъҳои гуногуни сабзавоту полезӣ ба иқлими минтақа мувофиқ, чунончи 3 гектар пиёзи баҳорӣ, 1 гектару 20 сотиқ тарбуз, дар масоҳати 1 гектарӣ сабзӣ ва каду, 50 сотиқи помидор, бодиринг, шалғам ва лаблабу, 15 сотиқи қаламфури булғорӣ ва боимҷон кишт гардида, он низ ба ҳосил даромад. ҷоиз ба таъкид аст, ки дар майдонҳои ҳудуди осоишгоҳи сипари мақомоти корҳои дохилии вилоят, ҳудуди шаҳри Гулистон ҳам хоҷагии ёрирасон ташкил карда шуда, навъҳои гуногуни помидор дар шароити гармхонагӣ ва мавсимӣ парвариш карда мешавад. имсол ду гармхонаи осоишгоҳ 3 тонна 200 килограмм помидори барвақтӣ ҳосил дод. дар ин минтақа дар баробари обчакорию боғдорӣ парвариши лимӯ бароҳ монда шудааст. маҳсулоте ки истеҳсол мешавад дар намуди тару тоза ба қисмҳои ҳарбӣ ва воҳидҳои низомии вазорати корҳои дохилӣ дастрас карда шуда, дар таъмини яке аз ҳадафҳои сиёсии мамлакат амнияти озуқаворӣ таъсир мегузорад. бо дастури роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд, кишоварзони мақомот ҳар ваҷаб замини ҳосилхези ватанро самаранок истифода бурда, дар заминҳои холигашта кишти такрорӣ мегузаронанд.